ба душанбе меоеду намедонед ки дар куҷо шабатонро рӯз кунед. хостел меҳмонхонаи вашдом дар хизмати шумост. шаҳрвандони тоҷикистон, ӯзбекистон, эрон, афғонистон ва россия, биёед ба хонаи худатон. ҳуҷраҳо тоза, озода, арзон ва замонавӣ. хӯрокҳои дӯстдоштаатонро метавонед худатон тайёр кунед. маълумоти пурра дар ин рақам. ассалому алайкум тамошобинон ва ҳаводорони канали Libos TV. хеле буд ки мо навор намекардем. хай ба омади баҳор, ба қарибӣ омади баҳор сар кардем. кадоме ки дукон дорен, кадоме ки ҷои фурӯш дорен, метавонем ки ба ҳамин рақамҳо занг занем барои реклама кардани дуконҳои шумо. имрӯз мо сар мекунем кора ай тиллоҳое ки дар экран мебинед шумо, ё низкапробаш сар мешава. ай 450 сомон низкапроба ва пробаи калон доранд ва ё 650 то 750 сомон. зависид мекардай ай сохташ чанд қадар, агар хушу сохташ меҳнат бисёр сарф шида боша, аммо 750 сомон дастанд. пробаи мисол нағзаш, пробаи баландаш. барои ҳамин грамми ҳамиё, аммо барои грамм гап дистем, 1 граммаш 750 сомон. масалан агар 10 грамм баромад, ҳамин мисол чизое ки шумо дидистен, мешава 7500. барои ҳамун саволҳоро шумо бисёр метавонед ки ҳамиёра дона ба дона бугӯ, иҷада грамм қатъия. мисоли ҳастае ки 1 грамма сар мешава, 1 граммаш мисол 750 сомон, 1 грамм мегирӣ, 1 грамма гӯшвор мегирӣ ё ки ягон калсоча мегирӣ. ҳамин чизое ки шумо экранда дидистен, ҳама ҳамира фурӯшанда тарозу дорад, тарозуда мемона, нақша шумода мега. мисол 5 грамм баромад, зарби 750 пробаи баландша мегирен, низка пробара ай 450 сомон сар мешидааст. обшима шумода нишон метам. ҳамаи ҳамин чизое ки шумо дар экран мебинен, ҳамиё дора пробаи пасташ, баландаш, моделошон ҳамаш ҳаст. ҳаки ман дар бораи ё намедонам ки ҳамин гӯшворон номошон чӣ буд, савдогарам нахост ки овозша барорад, байда запрет будааст. барои ҳамин мо шумода ина сиёмка карда мепартоем. худтон омада бозор харидорӣ мекунем. кадоме ки омадан наметона, ҳамво менависем дар ҳамин номеро, мо дастафка мекунем, рафта ай пеш кашида видеовизов карда шумода нишон дода мебарем. иҷа хубиш чие ки ё гарантини талон доранд, менависанд, штобе ки шумо фреб намехӯред. ҳамо пробаи даркоритона документ карда шумода метавонед, шумо гирифта истифода мебарем, бо вақти фурӯшам нишон дода мефурӯшем. кадоме ки бозор меоем, ин бозорда як 50-60 дукони тиллофурӯшие, иҷада вибр беҳад калонай, 50-60 даже зиёд дуконе. шумо метавонед ки худтон омада чизи дилхоҳтона аями 7-8 дарвозада падвал шуда фақат ҷои тиллофурӯшие. барои ҳамин шумо вақт ёфтен меоед. инҷа дастмонҳо ҳастанд. ҳамаи ҳамира такрор мекунам ки граммаш сар мешава ай 450 сомон за грамм то 750 сомон за грамм. фақат розуда кашида шумода граммшона маълум макан, дар пештон мебинен, харид карда меравен. инҷа тросҳо ҳастанд. нерохай ман номошон намедонам чиянд, дастбонашон мегам. инҷада ҳастай чизои ки монанданд ба гӯшворакҳои самоварчик пешино буданд ку анера номошон намедонам. ёра бинависен дар комментария ки чӣ ном доранд. хулоса кадоми бозор меав вибр беҳад бисёрай, ягон мушкилӣ надора. шумо метавонед фақат чизои худтона вибр карда бигиред. инҷа камтарак освещение ай болоай вал надорад. барои ҳамин шумо нағз дида наметавонед. барои ҳам бахшиш мепурсам, вақти света мекушанд бо торик мешава, нағз сиёмка карда намешава. ҳамаи чиз обши ёфта мешава. инаи занҷиро гарданбандам ҳаст, барои дастбона ҳам ҳаст ки дар даст духтаракҳози мебанданд. ҳамаи намудош ҳаст. обши иҷада омадӣ раҳгум мезанӣ, вибрта гум мекунӣ, намедонӣ ки чӣ бигирӣ. барои ҳамин марамат бибинем, кадомида ки даркор мешавад, мо рафта харид карда шумода равон мекунем. ина ё комплектам, ина ё хайбу
гӯшворӯе ҳастанд давраи союзро монанд кардагияне ки давраи союзӣ нестанд. турецкияй, дубайский аст, ҳар хел моделҳо ҳаминҷода ҳастанд. то италиянскиро мегӯянд ҳаст. савдогаро иро бо бисёртар маълумот доранд дар бораи чӣ хел буданашон, шумода ай наздик мефаҳмонанд. боқӣ сарбаланд обод бошед. худо